салом алейкум шунавандаҳои азиз, ҳамватанони азиз, шахсоне ки дар канали ман обуна ҳастед. Салом алейкум, шумо ҳама хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Зиёди шумо савол додед оиди ҳамин видеое ки ман дар каналам монда будам ва ман ба саволҳои шумо ҷавоб додам. Як видеои нав кардам мана 3 июл оиди дар рӯзҳои 3, 6, 7, 8 ҳамин июл дар Сахр ва дар Варшавский шоссе дар вход дар омадгоҳи як метавонанд мардум рафта ариза споранд оиди гирифтани квота. Яъне квота гирифта баъд аз квота метавонанд РВП споранд. Барои ҳамин ман имрӯз ба саволҳои зиёди ҳамин ҳамватанон ман видео карда дар каналам мондам, то ки мардум на ҳама вақт доранд ки дар ютуб дароянд. Аксарияти мардум аз паи ризқу рӯз дар кор ҳастанд ва ман барои ҳамин видео кардам ки то ки ҳамон нафароне ки баъди кор омада мисол ҳамин видеоро тамошо карда ва истифода баранд. Ва хуб мешуд ки нафароне ки дар ҳамон наздикӣ ҳамон Сахрова ҳастед ё ки мехоҳед ки ҳамин дар оянда РВП дошта бошед, дар шаҳри Москавед ва гирду атрофи Москавед, агар ки мехоҳед марҳамат рӯзи 3, 6, 7, 8 равед ариза според. Дар ҳамин видео ҳамашро ман гуфтам, пурра гуфтагиам ва агар саволҳо бошад бо марҳамат ман метавонам ки бо дар ҳамин эфир, ман ҳамин эфири зинда баромад карда ба шумо ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Ман дирӯз эфир доштам, дар эфирам бисёр саволҳо додед ва ба қудрати имкон пайдо кардему ба шумо мисол ба саволҳои шумо ҷавоб гардондем ва аксарияти шумо савол додед оиди ҳамин квота. Ман барои ҳамин дар ҳамин каналам вай кардам ки то ки ҳама ҳамин видеоро хонад, гӯш кунад, истифода барад. Соима Давлатова, салом алейкум апаи Ширин. Ва алейкум ассалом, хуш омадед, хуш омадед. ҳаминро гуфтаниам ки вақте ки дар ҳамин шаҳри Москва ман ҳамин Сахр ва ҳозир аз рӯзҳои 3, 6, 7, 8 аризаҳо қабул мешавад оиди квота. марҳамат нафароне ки РВП хоҳед муроҷиат кунед. айни ҳол метавонед ҳуҷҷатотонро тайёр карда баъд муроҷиат кунед. Садбарг салом, салом гуфтед. Ассалом, хуш омадед Садбарг. Садбарг шумо дар ман обуна ҳастед ё? Чунки бисёр инсонҳо ҳастанд, ман бисёри онҳоро намешносам ки дар канали ман обуна ҳастанд нестанд. ва агар обуна набошед марҳамат обуна шавед. хуш омадед. Соима Давлатова навиштед ки мо имрӯз рафтем ҳамаша айсар кунед гуфтам. Масалан чиро айсар кунед? Шумо перевод паспорт кардагӣ бошед, ҳамун перевод паспорт ҳамун ҳуҷҷатҳоро шумо дода бошанд. Чи вай перевод паспорт муҳлат надорад ку? Переводи ҳуҷҷатҳо тарҷума вай муҳлат надорад. чӣ хел гуфтан айсар кунед? анкетаро метавонед айсар кардан. анкетае ки аризатона айсар карда метавонед. духтуроя гузашта айсар метавонед. мана барои коронавирус дополнитель ина мегузаред, медонам иноша. сертификат имтиҳон меспоред, сертификат мегиред. Соима Давлатова, бо чиро гуфтан айсар кунед? хай Соима Давлатова бинед, тарҷумаҳо бояд ки айсар нашаванд. тарҷумаи ҳуҷҷат як бор кунед чанд вақт меравад ва ғайри. ма гуфтам духтуроям мегузаред. чӣ хеле пеш гузаштед ҳам хел мегузаред. албатта анкета иваз мешавад. барое ки дар анкета илова мешавад ҳамун сертификате ки имтиҳон меспоред бояд дар анкета нависта шавад ки шумо сертификат гирифтед. рақами сертификат навишта мешавад. албатта анкета ариза аз сар мешавад. госпошлина боҷи давлатӣ о чӣ хел вақте ки ваё қабул накарданд вид на жительствои шуморо чӣ хел боҷи давлатӣ бо айсар меспоридед? хай акун ҳамин хел сабабҳоро пеш меоранда ки мушкилӣ шавад. майли според, ҳичи гап нест. аз ҳамун боҷи давлатия як бори дигар според кани бо чӣ баҳона меованд? аммо перевод чӣ хел вай перевод муҳлат надорад.
бо гуфта хай майли кунед, кани бо чӣ баҳона меоянд, набоша перевод муҳлат надорад. Ако гузаштани ҳамин тибби майли муҳлат дорад ки вай 3 моҳ аст. Масалан гирем госпошлинам, шумо вақте ки нашт споридед отказ рафтагӣ вая набояд ки гиранд. Хай майли чизе гуфтанд ҳамна кунед, то ки ҳамин и дафъа шумо рад накунанд, отказ накунанд, вид на жительство гиред, хуб аст. Меҳнатотонро насӯзонед. кӯшиш кунед ки ҳамаша чӣ хеле гуфтанд ҳамон хел кунед, майли ба фоидаи шумо шавад, муҳим ба фоидаи шумо шавад. Соима Давлатова. ман аку барои ҳамин зиёд нафароне ки мехостанд квота аз ҳамин сахрва, ман имрӯз эълон кардам, видео кардам. ҳатман ба дигарон расонед, ба ҳамватанони азиз ки барои ариза супорам, барои квота ариза супоранд ва ёра ки агар имконият доданд, аризаҳои онҳо қабул шуду рад нашуд, метавонанд ки ҳуҷҷатҳои худро ҷамъоварӣ карда РВП супоранд. перевод қатъи госпошлина намекунем, апаҷон, дигараша мекунем. Соима Давлатова. бале, охи ман ҳайронам ки перевод муҳлат надорад. як ҳуҷҷата перевод кардед, агар дар куҷое ки дар кор шуд қабул карданд, ҳатто бинед ки баъзе фемиосҳо, Соима Давлатова, мана ҳуҷҷатҳоя перевод мекунед, хати ЗАГС, паспорт, шаҳодатномаи таваллуд. дар баъзе фемиосҳо ҳамун перевода нигоҳ мекунанд, ҳамон оригиналша копияша мегиранд, оригинала метиҳанд. дар баъзе фемиосҳо не талаб мекунанд, ҳамон оригинала мегиранд. ба фикри ман ки бояд ва ё ҳамон переводе ки дар дасти шумо ҳаст, оригинал ҳаваям хел бинанд ва копия бинам ки ҳар душ як хелай, бояд копия гиранд, дар поёнаш нависанд ки копия верна, чунки ва ё тафтиш карда гирифтанд, ҳамон оригинала бояд ба шумо тиҳанд. аммо баъзеш ҳамин хел намекунад, вобаста аз ҳамон кормандони фемес аст, вобаста аз ҳамон инспекторои ҳамон ҷо ҳаст. бовар кунед, ман зиёд мебинам да бисёр фемесҳо дар гаштагиам мебинам, баъзеш мефаҳмад, мегӯяд мо ҳамон переводи оригинала бинем, ҳатто худшон дар ҳамон ҷо копия мекунанд, копия карда мегиранд ва менависанд ки ҳамин копия верна, яъне ҳамин копия ба оригинал як аз гуфта оригинала месупоранд. медонанд ки ҳар як ҳуҷҷат 1000 рубл, 1200 рубл перевод мешавад. баъзеаш инсоф дорад, бовар кунед, баъзеаш на, баръакс. барои як кори майдачӯида, барои як ҳуҷҷатгузорӣ мебинам ки ҳамин хел переводоро оригинал мегирам. ман ҳатто ба баъзеаш баҳс мекунам ки нахо ки шумо мана ҳамин копия дар дастонай, мана иш оригинала, шумо бинед, дар поёнаш нависе копия верна, оригинала тиед. охи ҳар як ҳуҷҷатсупорӣ, ҳар як инсон, мисол инҷа нафароне ки шаҳрвандӣ мисол Русия ҳастанд, аз ҳамон Тоҷикистон, бисёраш перевод мекунанд ҳуҷҷатҳоро барои аз банк пул гирифтан, ипотека гирифтан, пособиятуғрӣ кардан. баъзе ҷо мераванд ки маҷбур мекунанд, оригинал мегиранд. а баъзе ҷош бисёр инсонҳои хубанд, мефаҳманд ва намегиранд оригинала, копия карда мегиранд. Соима Давлатова мора копия карда дод ҳамин рӯз. хай гуфтам ку ҳар ҷо кормандо ҳар хеланд, талабот ҳар хелай, вобаста хислати ҳамон инсон, хислати ҳамон инспектор. баъзеаш ки бисёр инсонҳое ҳастанд ки мефаҳманд, баъзеаш умуман баръакс. хай кӯшиш кунед, супоред, хубтар аст. мана ҳамин ҳози иҷозат шуд ки ариза барои квота гирифтан дар ҳамин сахрва зиёд инсонҳо мана занг задам. ман гуфтам кӯшиш кунед тезтар ҳуҷҷатонатона дуруст кунед, равед. рӯзи мана 6, 7, 8 3 рӯз вақт аст. мана имрӯз 3 буд. нафароне ки тавонистанд имрӯз рафтан ариза супоридан барои гирифтани квота, рафтан барои квота гирифтан. нафарони зиёд мехоҳанд ки РВП гиранд. хай одамо ҳам аз ҳамин пули патентсупорӣ безор шуданд. ҳамин РВП ки гиранд, РВП хубтар ку. ба ҳар ҳол РВП бошад, патент намесупоранд, саргардон намешаванд. ҳамон РВП мисол муҳлаташ 3 сола аст. метавонанд ки ҳамон 3 сола регистратсия кунанд, метавонанд 1 сола регистратсия кунанд. ба ҳар ҳол ин хел хароҷоте ки дар патент мешавад, дар РВП намешавад. барои ҳамин хело ин иқдоми хуб аст. нафароне ки агар ҳатто ҳуҷҷатҳояшон тайёр бошанд, переводҳо тайёр бошанд, аттестату дипломҳо дар дастшон бошанд,
метавонанд ки ман рӯзи сеюм натонистан рӯзи шашум, рӯзи ҳафтум, рӯзи ҳаштум мераванд ариза месупоранд барои квота гирифтан. Хуб мешавад. Бисёр касе ки квота гирад бисёр хуб мешавад, чунки на ҳама вақт имконияти квота гирифтан аст. имконияти квота гирифтан на ҳама вақт аст. ҳамватанон савол додед зиёди шумо агар хешу таборҳое ки бошад, шаҳрванд бошад, РВП дошта бошад, вид на жительство дошта бошад, ҳатман то имконията копияи ҳамон паспортошна ҳуҷҷатошна тиян ки барои ҳамон аризаи квота месупоред, ҳатман ҳамона дарҷ кунед ки кадом хеши наздики шумо шаҳрванди Россия аст, ё РВП дорад ё вид на жительство дорад. ин ба манфиати кори шумо мешавад. ман дар ҳамин видеоам гуфтагӣ ҳастам, аммо ба ҳар ҳол ин ба манфиати кори шумо мешавад. Соима Давлатова навиштед: ман телефонман намекушам апаҷон, пас мемонам, хона меҳмон меомадааст. Марҳамат Соима Давлатова, гӯш кунед. Ба ҳар ҳол меҳмонам пешвоз гиред, аммо савол тиед ба савол ҷавоб мегиред, ё ки ягон гапи муҳим бошад, яке ба фоидаи шумо бошад, гӯш кунед, бо хубтар аст. ғайри ин ҳамватанони мо зиёдаш пурсиданд ки онҳо патент надоранд, айни ҳол мигратсиони карта доранд. ба саволҳои шумо чунин ҷавоб медиҳам: кӯшиш кунед патент гиред. чихеле ки то 15 июн вақт доданд, ҳамин 15 июн бо қонуни нав иваз шуд ба 15 сентябр. то 15 сентябра ягон мақомот ҳуқуқ надорад шуморо пеш кунад, ё ки боздошт кунад, ё ҷарима кунад, ё протокол кунад. барои ҳамин шумо инро донед ки то 15 сентябр ҳамин хел имкониятҳо дода шудааст. ва нафароне ки вид на жительство спориданед, шумо ҳам имконият доред то 15 сентябра ҳуҷҷатҳои худро дуруст карда според. Шодӣ салом алейкум. Салом алейкум, хуш омадед ба канали мо. ва боз савол додан ҳозир ба воситаи WhatsApp ба мана бисёр галасавани равон кардагӣ, паёмакҳо равон кардан, чунки ман серкор ҳастам. зиёд хоҳиш мекунам ки саволҳои худро нависед, галасаваниро кунед, занг назанед. баъзеҳо бисёр занг мезананд, нороҳат мешавам, чунки ман дар вақти ягон кори зарур ҳастам ки онҳо занг мезананд, ман имконияти гап задан надорам. барои ҳамин ман хоҳиш кардам ки марҳамат ҳама рақами телефони мана гирад. WhatsApp дорам, имо дорам, Instagram дорам, Telegram дорам, ҳама ба ҳама. мана одноклассник дорам, Facebook дорам. хоҳиш мекардам ки фақат паёмак нависанд, яъне сообщение нависанд ё галасавани равон кунанд. ман кӯшиш мекунам ки амихел дар видео баромад карда ба саволи 100 кас я баромад мекунам, ҷавоб метим. 3 дақиқа 4 дақиқа ҳама мефаҳмад ҳамон саволи додагиша. ва барои ҳамин ман дар каналам бисёртар баромад мекунам то ки фаҳманд. ва имконият пайдо шуд амихел эфири зинда мекунам, чунки барои ман ҳамин эфири зинда хубтар аст. савол тиям, ман дар саволшон ҷавоб метиям. навиштан на он қадар имконият ҳаст. ва зиёди инсонҳо гуфтанд ки ҳатто РВП доштанд, РВП онҳорам аннулировать шуд. ва фақат ман ба шумо ҳамин хел ҷавоб медиҳам: нафаре ки РВП доштед, вид на жительство доштед, аннулировать шуд, отказ шуд, албатта сабабро талаб кунед. албатта шумо худатон рафта аз худи ҳамон фемес фаҳмед, сабабро фаҳмед. мумкин кори шумо дар ҳамон ҷо ҳал шавад, сабук ҳал шавад ва ба дигар корҳо гузашта коратонро пеш бурдан мегиред. ҳар як ҳамон вай сабабҳо дорад. ҳар рӯз як қонун, ҳар рӯз як тағйирот иловаҳо шуда истодааст. як қонун мебарояд, мебинем ки баъди 10-15 рӯз бо як тағйирот иловаҳои дигар мебарояд ё як қонуни дигар мебарояд. барои ҳамин ҳамватанони азиз бохабар бошед ки ҳар хел қонунҳо аст, ҳар хел тағйиротҳо ба миён меояд ва ҳамаш албатта эълон карда мешаванд ҳамин тағйироту иловаҳо. ва мо ба қадри имкон ҳамин тағйироту иловаҳоро мехонем, гӯш мекунем
و برآمد میکنیم در همین کانال یوتیوب برآمد میکنیم تا که مردم با خبر باشن، هموطنان ما با خبر باشن، سرسان و سرگردان نشوند و از همین برآمدهای ما استفاده برند. فقط همین با بسیارتر این رو فراموش نسازید. بعضی شما سوال دادید که مثال من میخوام وید نجیتیس سپورم، فهمیدیم که برای کرونا ویروس هم انالیز سپوریدن در کور. البته من همین سوالی که امروز با واسطه تلفن با من سابشین پیامک نوشتن، شما خوب میدونید که این کرونا ویروس از دکبر 2019 یعنی کووید 2019 میگن سر تا سر جهان رو فرا گرفته بود و این وبای عصر است. در این روسیه وقتی که حجت میسپورند برای РВП вид на жительство шаҳрвандӣ гражданство аз 27 июн ҳаминро қонунӣ карданд ки ҳатман ҳамин барои коронавирус ҳам анализ бурида шавад, яъне ки санҷида шаванд одамода, санҷида шаванд ки ҳамин одамо мабодо сироят нашуда бошанд. ин барои пешгирии ҳамин беморӣ аст ва чунки барои эҳтиёткорона инро вай карданд, ҳамроҳ карданд. то 27 июн касе ки агар аз муоинаи духтурҳо гузаштааст барои супоридани ҳамин вид на жительство шаҳрвандӣ вай намеспорад, вай барои коронавирус намеспорад, аз ҳамун муоина намегузарад. баъди 27 мана ҳамин июн 2020 касе ки агар масалан гирем вид на жительство гирифтанӣ бошад, шаҳрвандӣ гирифтанӣ бошад, ҳатман аз ҳамин муоинаи барои беморӣ анами коронавирус ҳатман шарт ва зарур мегузарад, чунки ин дар қонун дохил шуд. барои ҳамин саволҳо оиди ҳамин муоина доданд, ман ҷавоб додам. мана бинед вақт шуд, бисёриҳо медонам ки дар кор ҳастанд ва аз кор соатҳои 8-9 баромада ба хона меранд, то ба хона мерасанд. он вақт мумкин мо имконияти эфир кардан надорем ва баъзан вақт ман имконият пайдо мекунам баъди 11 шаб эфир мекунам. 11 шаб дар Тоҷикистон як аст, ё ки 12 шаб мисол имконият пайдо мешавад, эфир мекунам. дар Тоҷикистон соат 2 аст. дар Россия ҳам баъзеҳо ҳамон вақт аз кор омада монда шуда имконияти гӯш кардан надоранд ва зиёд нафаро кор мекунанд, зиёд нафаро баръакс, яъне ки бисёраш дар хона шиштагианд, онҳо мехоҳанд ки мо ҳам хеле баромад кунем, онҳо гӯш кунанд ва худи онҳо низ мегӯянд дар телефон ки мисол ба воситаи имо, вайбер, ватсап менависанд ки шумо эфир да гап занед, ба саволҳо ҷавоб диҳед, мо телефонҳоро монда гӯш мекунем, чунки барои мо ин фоида асту зарар не ки ба манфиати мо шумо гап мезанед. мефаҳмам, ҳамашро манам мефаҳмам. шодӣ виш навистед ки апа раҳо аниқш кай ҳуй мешида бошад, ягон маълумот медодем. ҳамватани азиз, оиди раҳо ҳамин байни роҳбарои давлат маслиҳат шуда истодааст ва умед дорем ки кушода мешаванд ва ба фикрам ки дар Русия якчанд давлат бояд ки сарҳадош кушода шавад ба Русия, аммо инро эълон накардаанд. олӣ ҳамин масъалае ки ҳозир рейсҳои чартерӣ аст, шумо бояд донед. чартерӣ яъне ки шаҳрвандони зарурӣ рафта истоданд, онҳо мераванд консулгарии Тоҷикистон дар Москав ё ки сафорат, муроҷиат мекунанд, ҳуҷҷатҳошонро месупоранд, нусха копия ва телефоношонро метиҳанд. зиёд нафаро паридан рафтанд аллакай ва зиёд нафаро аллакай тайёрӣ дидаистанд барои рафтан. ва мо шунидем дар фейсбук, дар саҳифаи ман як зан дар ҳамон аэропорти Домодедово ва фурудгоҳ прямои эфири зинда кард ки масалан бисёр нафароне буданд ки паридан рафтанд, вале мо муҳтоҷон мехоҳем тезтар равем. занҳои кӯдакдор, занҳои ҳомила нишон дод, худи ҳамон зан нишон дод. ҳамин эфири зинда, прямои эфирро мо дидем ва ҳамагон диданд
ва хуб мешуд ки бисёртар ҳамин нафарҳои зарур аввал мерафтанд. Заруро зиёд ҳастанд, бекор ҳастанд, бехона ҳастанд. аксарияти онҳоро аз ҳамун иҷораҳо, аз хонаҳои квартира гуфта истоданд ки хонаҳоро холӣ кунед, яъне ҷои зист надоранд, дигар куҷо раванд. аксарияташ беҷои кор аст, беҷои зист аст, маҷбур аст ба ватан равад. ва бо ман як чи дигара имрӯз огаҳ шудам ки ҳамин чиптаҳо, билетҳоро қимат карданд. вақте ки қимат карданд, ҳамин сарусадоҳо бисёр шуд ва сафири Тоҷикистон дар Москав Имомуддин Сатторов ин ҳолатро фаҳмида кӯмак кардааст, яъне ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат кардааст ки мардум бекоранд дар Русия, шароит надоранд, пул надоранд, кор надоранд, чӣ хел ин хел бо нархи қимат билети самолёт, чиптаи самолёт мехаранд. баъди ҳамин яъне баъзеҳо мегӯянд ки арзон шуд, бо чиптаи самолёт каме арзон шуд, бо барои мардум, ба манфиати мардум. бовар кунед, инро ман шунида беҳад хурсанд шудам. яъне ки як табиб аст, Абдулло Давлатов, дар Москав кор мекунад, хато накунам, бисёр табиби таҷрибадор аст. ҳамон дар саҳифаи фейсбуки мо навишт ки Имомуддин Сатторов, сафири Тоҷикистон дар Москав, мусоидат кардааст, кӯмак кардааст ки чиптаи самолёт арзон шавад, то ки ҳамватанони мо азият кашида истоданд, ҳамаашон тезтар ба ватан баргарданд. мо хеле хурсанд шудем, инро фаҳмидем ки хай дар ҳақиқат мардуме ки мехоҳанд рафтан, шароит надоранд, тезтар раванд, хубтар аст аз ҷое ки дар ватан ҳозир ба ҳар ҳол интизоран онҳоро. баъди ин қадар пандемияу бемории коронавирус, ин қадар вазниниҳои ҳаёт, ҳар як инсон мехоҳад ки ба дидори наздикон бирасад. манам шуморо мефаҳмам, ҳамватанони азиз, манам бисёр хуб шуморо дарк мекунам. кошки ҳамин тезтар роҳҳо кушода мешуд ки мардум бе малол мерафтанд, меомаданд. ҳама интизор аст ҳаминро, аммо инро фақат роҳбарони болоӣ ҳал мекунанд. сарвазирҳо, президентҳои Русияу Тоҷикистон, Узбекистон, ҳамин ҳама вобаста аз ҳамин роҳбарҳои баландпоя ҳаст ва мо ҳама интизор ҳастем ки рӯзе эълон мекунанд ки сарҳадҳо кушода шуданд. хуб мешуд ки агар нафароне ки патент доред, бисёри шумо савол додед, патент доред, кор карда истодаед, агар дар Москав бошед, марҳамат ариза супоред барои квота гирифтан ва кор карда иста бошед, гиред, баъди квота гирифтан РВП супоред. аллакай вақте ки шумо РВП ҳуҷҷат супоридед, РВП-ро гирифтед, яъне РВП маъноаш разрешение времени проживания, яъне муваққатан зиндагӣ ва будубоши шумо дар Россия. шумо медонед ки вақте РВП гирифтед, шумо аз патент озод ҳастед. шумо метавонед ки ба монанди ҳамин шаҳрвандаи Русия кор ва фаъолият кунед. вақте шумо РВП гирифтед, ба шумо медполис медиҳанд. ҳамун медполис яъне ки шумо метавонед табобати бепул гиред дар асоси анамун медполис. шумо метавонед ки дар ҳамун ҷои зист поликлиника аст, дар ҳамун ҷа карта кушоед ва ба табиби дахлдор муроҷиат кунед. ройгон шумо табобати бепул мегиред, маслиҳати бепул мегиред, ҳатто анализ, муоинаҳои бепул мегузаронед вақте ки РВП дошта бошед. вақте фарзандони хурдсол қатъи шумо ҳастанд, онҳо ҳам РВП доранд, боғча масалан садик ё мактаб, дар ҳама ҷо бе ягон монеа шуморо қабул мекунанд. ин гирифтани РВП ба манфиати шумо аст. шодивич навиштед ки апа ба рейси чартерӣ равам, карантина 14 рӯз мекарда бошанд ё коғази духтур мегирӣ. яъне шумо гуфтанед ки коғази духтур аз Россия баред ки шумо бемор нестед, ҳамун коғаза дар назар доред. шодивич хай агар шумо аз духтури инҷа гузаред дар ин Русия, агар шуморо маълумотнома диҳанд ки шумо аз муоина гузаштед ва шумо бемории коронавирус надоред, ҳамун маълумотномая гиред, равед, шумо бояд онҷо карантин набошед. чунки вақте ки шумо маълумотнома мегиред, маълумотнома муҳр печат мезананд,
мутахассисон албатта шуморо санҷида баъд маълумотнома медиҳанд ки шумо бемор нестед, бемории коронавирус нестед, аммо бояд эҳтиёт бошед, бениқоб маскӣ наравед ягон ҷо. мумкин шумо бемор набошеду ҳамун бениқобу бедастпӯшак дар ҳамун фурудгоҳ дар кӯчаҳо касе шуморо худо нишонад ки сироят накунад. Барои ҳавай эҳтиёт бошед. маълумотнома албатта бояд ба назар гирифта шавад дар Тоҷикистон. человек шумо нависед оиди нафақаи муҳоҷирон 4 сухан мегуфтед. оё маблағи патенти месупоридагиашон ба пенсиони фонди Тоҷикистон мегузарад тибқи қонуни нав. оиди нафақаи муҳоҷирон, пенсияи муҳоҷирон гуфтеда? патент месупоридагиашон ба пенсиони фонди Тоҷикистон мегузарад тибқи қонуни нав. ҳамин хел маълумот доштем ки ҳамин муҳоҷироне ки дар асоси шартнома, дар асоси қонун, яъне патент доранд, разрешени на работа доранд, ё РВП доранд, ё вид на жительство доранд, кор ва фаъолият карда истодаанд, яъне налог месупоранд, андоз месупоранд, ҳамин бояд шавад. албатта бояд ки ба фонди нафақа гузарад. онҳо дар оянда ҳамон нафақаро гиранд. бо ғайри ин медонед ҳар рӯз як қонун, як тағйирот ҳаст, чи дар ҳамин Русия, чи дар ҳамон Тоҷикистон. ва зиёд нафарон нафақа дар Тоҷикистон буданд. онҳо ба Россия омаданд, аз рӯи фарзандон вай шуданд, гражданини Россия, шаҳрванди Русия. зиёди онҳо ба ман савол медиҳанд ки мо омадем аз рӯи фарзандон, мана вид на жительство гирифтем, аммо дар пенсиони фонди Россия муроҷиат кардем ки мо нафақахӯрем, аз Тоҷикистон омадем. онҳо запрос равон кардан ба Тоҷикистон, барои ҳамун дела омадан, делае ки дар Тоҷикистон доштанд, делаи нафақа. ҳамун делара бояд ки перевод кунанд, ба Россия равон кунанд. баъзеаш мегӯянд мо солҳо интизорем, ҳамун делара намеояд. ман дар ин ҷо ду вариант ба онҳо гуфтам. якеш мумкин инҳо баъзеаш пенсиони фонди Россия муроҷиат мекунанд. вақте ки ина донед, вақте ки пенсиони фонди ҳамун Россия ҷоизист, касе ки муроҷиат кунад, агар вай ай Тоҷикистон нафақахӯр бошад, ба ин ҷо омада ҳуҷҷат карда бошад, муроҷиат кунад. вақте ҳуҷҷатҳои вайро қабул кардан, аризаи вайро қабул кардан, ҳатман ин инсон талаб кунад уведомление, яъне ки бояд ба ин инсон уведомление ҳуҷҷатиянд ки яъне аз ин инсон ҳуҷҷат гирифтаанд. агар чунин ҳуҷҷатро нагирад, пага исбот карда наметавонад ки ин муроҷиат кардааст ба пенсиони фонди Россия ҷоизист. али ҷон салом, балай кашсозе напаҷон, хушомадед, шукрсозем, алҳамдулилло, шумо хуб ҳастед? барои ҳамин ман чандин нафаро табиб, муаллим дар Тоҷикистон нафақа будем ва ин ҷо омада вид на жительство гирифтиян айрӯи фарзандошон. ба ман муроҷиат карданд ки мо қариб 1 сол мешавад ки делаи мо ай Тоҷикистон намеояд. ман гуфтам шумо медонед ки аз моҳи март ин тараф сарҳадҳо маҳкам аст. як дуюм ки агар пеш аз ва 1 сол шуда бошад, ҷавоб наомада бошад, шумо пенсиони фонди ҳамун Россия муроҷиат кардагитон бояд талаб кунед ки ҳамун запросе ки онҳо равон карданд, нусхаашро ба шумо диҳанд. кани кай запрос равон карданд ба Тоҷикистон? мумкин ки шуморо фиреб карданд, ё мумкин равон карданд, Тоҷикистон равон накард делаи шуморо. ин ҷо пасту баландиҳо зиёд аст, аммо мардум бечора саргардонанд, занг мезананд, паёмакҳо равон мекунанд ва мана баромад кардам, агар онҳо ҳозир дар эфири зинда ҳам набошанд, онҳо чунки ман эълон намекунам кай эфир дорам. барои чи эълон намекунам? баъзан вақт фикр мекунам ки ман эълон мекунам, ҳамон вақт ягон кори зарур мешавад ва ман мумкин эфири зинда накунам, эфир прамо эфир накунам, баъд мардум хафа мешаванд ки ин эълон карду, аммо баромад накард. барои ҳавай намехоҳам. ҳамин хел медаром. нафароне агар дар ҳақиқат бинанд, саволҳо бошанд, марҳамат ҷавоб метим. нафароне ки набошанд, баъд метавонанд ки худашон ҳамин баромади манро гӯш кунанд, истифода баранд. барои ҳамин нафақа зиёд инсонҳо муроҷиат мекунанд. аз тарафи Тоҷикистони мо ҳам бисёр вақт тезтар ҳамун ҳуҷҷатҳоро санҷидаву равон намекунанд, запросҳоро мегиранд. худам шоҳид будам ки 1-2 сол пеш ҳамин хел
як дела буд ки запрос равон кардан аз пенсиони фонди ҳами русия барои як нафар инсон маъюби гурӯҳи ду буд ҷарроҳӣ шуда буд. ҳамун ҳуҷҷатҳо рафтанд, ҳамун запрос расид ба тоҷикистон, аммо онҳо мондиянд, аҳамият надодиянд. вақте ки ман 2 сол пеш ба тоҷикистон рафтам ва назорат бурдем, кофтиков кардем, дар ҳақиқат запрос рафта буд аз русия, чунки ман аз русия талаб кардам, ба ман нусхаи запроса тиед, кани шумо равон кардед ё не? талаб кардам аз онҳо. агар гуфтам шумо ман талаб дорам, агар шумо ба ман надиҳед, аз ин маълум аст ки шумо запрос ба тоҷикистон равон кардагӣ нестед. баъд онҳо ба ман доданд нусхаи запроса, мана гуфтанд ҳамин вақт мо равон кардем, аммо аз тоҷикистон ҷавоб нест, мо дар ин ҷо айб надорем. баъд ман ҳамун нусхаи запросро гирифтам, ба тоҷикистон рафтам, муроҷиат кардам ки ҳамин хел делай фалон фалон одам, барои чӣ шумо запрос омадааст, ҷавоб надодед. бовар кунед, якчанд иdoraу мақомотҳош дар омадам, ҳамун запросҳо дар болои миз стол мондагӣ. ба баъзе ҷоҳоям баъд шикоят бурдем ки хай запрос равон кардан, шумо фикр намекунед шаҳрвандони тоҷикистон баъзеаш маъюбай, баъзеаш пиронсолай, дар русия зиндагонӣ дорад. мисол зиёдаш дар тоҷикистон касе надорад, духтари вай, писари вай дар россия аст, омада дар россия зиндагонӣ мекунад ва мехоҳад нафақаша гирад, вай ҳуқуқам дорад. нафаре ки нафақахӯра ба кадом давлате меравад, вай бояд ҳатман аввал ҳамун нафақааш дуруст шавад, ки вай нафақа гирад, зиндагиша барад. ва ин ҷо бинед ки аз дигар давлатҳо запрос равон мекунанд, баъзе кормандони ҳамун нафақаи тоҷикистон хунуқназарӣ мекунанд, кӯмак намекунанд ки тезтар ҳамун делаи ҳамун инсонро равон кунанд, то ки вай инсон дар русия азоб накашад, нафақа гирад ҳар моҳ. ба ҳар ҳол барои инсон пул дар кор аст ку дар зиндагӣ. ва зиёд нафарон савол медиҳанд, мана ҳамин савол ба шумо, агар вақте ки пенсиони фонди россия ҷои зист муроҷиат кардед, ариза додед, ҳуҷҷатҳои худро додед, ҳатман талаб кунед ки яъне уведомление шумо да тиянд, яъне ки шумо да уведомление тиянд ки аз шумо ариза гирифтанд, аз шумо нусхаи трудовой книжка, дафтарчаи меҳнатӣ гирифтанд, аз шумо нусхаи паспорт ё дигар диплом ё дигар ҳуҷҷат гирифтанд, гуфта дар ҳамон уведомление ҳама номгузории ҳуҷҷатҳои шумо ҳаст ва ҳатто менависанд ки запрос равон карданд. вай дар дасти шумо меистад ва шумо метавонед тез талаб кунед. ҳозир пандемия аст, ранги пештара қабул намекунам, ба воситаи телефон фақат занг зада навбат мегиред, баъд вориди ҳамон пенсиони фонд мешавед. чунон борон борида истодааст ки ба дараҷааш як 10 дақиқа шуд борон сар кард. барои ҳамин ҳамватанони азиз, нафароне ки омадед нафақахӯред, кӯшиш кунед ки ҳамун делаи нафақаи шумо тезтар вориди ҳамин русия шавад. ҳозир масалан сарҳадҳо кушода нашуда бошанд ҳам, аммо шумо бинед ки ҳамин рейсҳои чартерӣ рафта омада истодаанд. шумо ҳатто метавонед ки ба ягон намояндаи ҳамун компанияи Somon Air, Tojik Air ки ба русия меоянд барои мардум, метавонед аз онҳо хоҳиш илтимос кунед ки ҳамун делаи шуморо биёранд, ягон наздикони шумо гирифта тиянд ва иҳо тезтар биёранд, шумо аз ин ҷо гиред, хубтар мешавад. человек муҳоҷирон ба страховкаи ФМС паёмакҳо тез мераванд, хондан ва мешавад қиинтар. муҳоҷирон ба страховкаи ФМС ба клиникаҳо муроҷиат мекунанд, онҳоро қабул намекунанд. человек шумо ин саволро додед, муҳоҷирон ба страховкаи ФМС ба клиникаҳо муроҷиат мекунанд, онҳоро қабул намекунанд. страховка ҳар хел мешавад, яъне ки страховкае мешавад ки дар он навишта шудааст ки муҳоҷире ки кор ва фаъолият дорад, яъне маблағи страховкаро супоридааст, вақте ки ягон садама шуд, ягон воқеаи нохуш шуд, ягон авария шуд, ягон дар корхонаи дасту пояшро зад, маъюб шуд, дар ҳолати вазнин аст, ё ки ҳамун вақт анаму страховка қатъӣ дар тамоми балнисаю поликлиникаҳои русия, беморхонаҳо, клиникаҳои русия бояд ҳамун муҳоҷирро бепул ройгон қабул кунанд.
ҳатто ҷарроҳӣ кунанд оператсия. тамоми амин намуди табобатро бояд ройгон кунанд. ин ҳаст дар ҳамин қонун ва бояд монад. дар ҳолати дигараш, дар ҳолате ки масалан гирем вай дандонаш дард мекунад ё ки вай масалан гирем ягон ҷои дигараш дард мекунад, дар ин ҳолат ин страховкаро ба назар намегиранд. чунки ман бисёр дидам аз тарафи муҳоҷирон ҳамин гап ба ман гуфта шуд ки мо бо сабаби беморӣ муроҷиат мекунем, страховкаро нишон медиҳем, қабул намекунанд. мегӯянд ки ин страховка барои фақат як маҷбурӣ, як коре ки нишастни случай мешавад, ки ягон коре ки ғалфат мешавад барои ҳамун инсон, барои ҳамун қабудааст. ҳамун вақт ба назар мегирифтиянд. ҳамун вақт агар ба назар нагиранд, ин ғайриқонунӣ аст, ба ҷавобгарӣ бояд кашида шаванд вайҳо. чунки ин муҳоҷир дар вақташ пардохт кардааст, пул спордааст барои аном страховка. дар он страховка пурра гуфта шудааст, агар страховкаи веска бошад, бояд вай ҳатман дар вақтое ки ҳамин воқеаҳои нохуш мешавад, ҳатман бояд дастгирӣ кунанд. ман гуфтам ки ҳатто ҷарроҳӣ, оператсия бепул мекунанд. дар ҳама ҳолат, дар ҳолате ки ҳамин страховка ҳаст ва ягон воқеаи нохуш рӯй медиҳад. ғайри ин муҳоҷирони зиёд дирӯз ба ман занг заданд, имрӯз ба ман занг заданд ки аз тарафи баъзе мақомотҳо боздошт шудаанд оиди ҳамин ҳуҷҷатҳо. баъзеаш регистратсияш муҳлаташ гузаштааст, баъзеаш патент надорад. ман ҳаминро гуфтаниям ки ҳамин муҳоҷирони мо ақаллан ҳуқуқҳои худтонро донед. яъне ки амун чи хеле аз 15 март то 15 июн иҷозат дода буданд ки бе патент, бо гузаштани муҳлати регистратсия ҷои ҳамон зистқайд, бо гузаштани муҳлати РВП, вид на жительство, разрешение на работа, метавонед кор кунед, фаъолият кунед, зиндагӣ кунед, касе ҳуқуқ надорад шуморо дастгир кунад, ҷарима кунад, протокол кунад. ҳамин 15 июн иваз шуд бо 15 сентябр. оиди ман як баромад кардам, дар каналам ҳаст. хуб мешуд ки ҳамунро гӯш кунед, пурратар мефаҳмед. яъне ки баъзеаш мегӯяд ман мигратсиони карта дорам, регистратсия надорам. мигратсиони дорӣ, як бор даромада пурсидан дар кор аз инспектор ки ман регистратсия кунам ё не, онҳо бояд ки дар асоси қонун вай кунанд, фаҳмонанд. агар ҳамун мигратсиони картаи шумо муҳлаташ гузашта бошад ё ки нодуруст бошад, ягон хатогӣ бошад, ҳозир дар ҳамаи ҷо, масалан гирем инфексияҳо, дар инфексия дар куҷои зист мекунед, ҳамҷа муроҷиат кунед, ба шумо мигратсиони нав метиҳанд ё дубликат метиҳанд агар гум карда бошед. ҳатман ин чизро ба назар гиред. вақте мигратсиони дошта бошед, регистратсия мекунед, метавонед патент оформид кунед, метавонед разрешение на работа оформид кунед. ҳамин корҳоро метавонед то 15 сентябра идома диҳед. патент тезтар кардан дар кор, чунки аз 15 июн ин тараф гуфтанд ки патентро кардан дар кор, яъне баъди 16 патент, разрешение на работа. ғайри ин нафарҳои зиёд пурсиданд ки масалан баъзи онҳо шаҳрвандӣ супориданд ва бо сабабҳои номаълум шаҳрвандии онҳо рад шуд, отказ шуд. ҳаминро боғ такрор мекунам, чунки ҳамин саволҳо такрор меянд. ман такрор мекунам ки доимо агар шуморо барои чизе отказ кардан, РВП, вид на жительство, шаҳрвандӣ, шумо аз онҳо сабабро пурсед, сабабро хатӣ пурсед, письмени. яки мода письмени тиед ки мо чӣ гуноҳ кардем ё чӣ ҳуҷҷати мо онҷо қалбакӣ аст ё ки хато аст, мо ислоҳ кунем. мебинед, фақат бисёртар барои ҳамин ҷиноятҳо ва рад мешавад, вид на жительство, гражданство ё барои хабари бардурӯғ, яъне ки маълумоти бардурӯғ. дар мо ариза анкетатон гапи дурӯғ навишта бошед ва исбот мешавад, рад мекунанд. барои гапи дурӯғ задан дар кор нест. чӣ ки ҳаст, рост навистан дар кор. вай тафтиш ки бурдан исбот мекунанд ки ҳама чӣ ки буд ҳамна шумо навистед. барои ин ҳатто ҷавобгарӣ дорад. ложни гуфтан, ҳами гапи дурӯға навистан, ин ҷавобгарӣ дорад. бовар кунед, нанависед гапҳои нодуруст.
ва нафаре бо ба ман имрӯз савол доданд ки ба онҳо занг мезананд, гуфтанд ки ҳамин вид на жительствои шуморо мо рад кардем ва шумо метавонед ки пурра аз сари нав ҳамаи ҳуҷҷатҳоро тайёр карда баъд навбат гирифта омада месупоред. Фақат инро фаромӯш насозед. Ин дар вақти пандемия ҳоло анами сабукӣ ба шумо оварда шудааст. Яъне ки ҳозир агар ҳамин коронавирус намешуд, нафароне ки вид на жительство бекор шуд, бояд ваё ё ба воситаи суд қарори анавоиро бекор кунанд, аз сари нав ҳуҷҷат супоранд. Агар ба воситаи суд қарори фемезро бекор накунанд, муддати 15 рӯз бояд ки аз давлати Русия бароянд. Ана ҳамин коронавирус ки ҳаст, то 15 сентябра ҳеҷ каса маҷбур намекунанд ки баромада раванд. Имконияти хуб доранд. Нафаре ки савол додед, агар ки ҳамон кадом вае супорида бошед ҳуҷҷате барои вид на жительство ё шаҳрвандӣ, ҳатман ислоҳ кунед, вақт доред, чунки дар бисёр идораҳо агар шумо донед, дар бисёр идораҳо ҳозир ҳамин хел як рӯз дар ҳафта ҳама кортона ранги пештара буд кардан наметонед. шахсан ман ҳар рӯз барои кори гуногун меравам, вориди идораҳо мешавам. Фақат пештарак ба телефон када занг зада навбат мегирам. онҳо менависанд ки ман кадом соат фалон рӯз фалон соат меравам. анаму рӯзу соат қатӣ ман меравам барои ягон кори шахсӣ, кори дигарон. агар ман занг назанам, навбат нагирам, ҳамин хел равам мана ягон кас қабул намекунад. дидед ки чӣ хел баъд бо навбат шудааст ҳама кор. ҳамин мушкилӣ аст. барои ҳавай бинед ки аллакай июл мана сеюм рафт. август, сентябр муҳлат кам мондааст. кӯшиш кунед аз пай ҳуҷҷатҳои худ шавед. хо патент мегиред, хо ки квота мана гирифта РВП месупоред да Москав, ё ки вид на жительство месупоред да тамоми областҳо, вилоятҳои Русия, ё шаҳрвандӣ месупоред. қонунҳои нав шудан, шумо бояд донед. тағйирот иловаҳо нав шудан, бояд шумо донед. хуб мешуд ки дар ҳамин канали ман як бор дароед, ҳамаш навишта шудагӣ, баромад кардагиам. истифода баред. кадом қонунҳо нав шуданд, кадом тағйиротҳо шуд дар қонунҳои ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия, яъне муҳоҷирон, кадом тағйироти иловаҳо шудааст. шумо метавонед ки аз рӯи ҳамон қонун кор баред. масъалаи ҳамин шаҳрвандия гуфтам, саволи зиёд имрӯз шуд ки аввал муддати 6 моҳ 7 моҳ то 8 моҳ шаҳрвандӣ мегирифтанд, ҳатто нафароне ки ақди никоҳи қонунӣ доштанд. ана ҳамин дар ин тағйироти иловаҳои нав муҳлаташ кам шуд, 3 моҳ шуд. муддати 3 моҳ бояд ки шаҳрвандӣ ё ки медиҳанд ё ки отказ рад мекунанд. аз 3 моҳ зиёд бояд набошад. хай баъзеош ба сабабҳои ягон вай бошад, ба сабабҳои ягон санҷиши сахт бошад, мумкин ки зиёдтар давом кунад, аммо бояд 3 моҳ бошад. махсус нафароне ки пабраку закскати шаҳрвандӣ месупоранд, агар ва ё фарзанди ноболиғ дошта бошанд, ҳатман муҳлати гирифтани шаҳрвандӣ тезтар мешавад. модар теҷе, ассалому алайкум. салом алайкум, хуш омадӣ модар теҷе, хуш омадед. анами масалан гирем зане ки шавҳараш шаҳрванди Русия, фарзанд дора, мисол бигирем. фарзанди вай ба ҳар ҳол аз рӯи падараш шаҳрванди Русия аст. анамун модар метавонад тезтар шаҳрванди Русия шавад ба муҳлати кам. ранги солҳои пеш нест, ҳатто тота 1 сол давом мекард гирифтани шаҳрвандӣ вақте ҳуҷҷат месупориданд. ҳатто 2 сол давом мекард, баъзеҳо 3 сол давом кард ки чӣ хел ге масалан баъзеҳо зану шавҳаранд муддати 10-15 сол 20 сол вақте ҳуҷҷат месупоридан барои ҳамин шаҳр то шаҳрвандӣ мемодан, мисол барои ҳамун шаҳрвандӣ ҳуҷҷат месупоридан, баъзеш муддати 1 солам вай мешуд, интизор мешуд, баъд шаҳрванди Русия мегирифт. ҳоло ки бинед ки вай зану шавҳар муддати 15-20 сол зиндагонӣ доранд, фарзанд чандта доранд, 4-5 та доранд. ана ҳамин хуб шуд ки ҳамин тағйири иловаҳое ки нав шуд,
фарз кардем занак як кӯдак дорад, шавар шаҳрванди Россия аст. ҳатто ҳам кӯдак маъида ҳам бошад, шаҳодатномаи таваллуд дорад ва аз рӯи падараш вай шаҳрванди Русия аст. ба ҳамон занак дар муҳлати кӯтоҳ шаҳрвандӣ медиҳанд. яъне ки совместни жизн ба ҳамон мард солҳо кардааст, фарзанд дорад, аз зиндагӣ якҷоя. ҳатто шаҳодатномаи ҳамон таваллуда дар ҳамон фмс ҳам ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо месупурад. дар ҳамон заявлени анкета ҳам менависад номи фарзандша ва шаҳодатномаи таваллудша месупурад. аввали хел набуд. ин қонуни нав аст, тағйирот иловаҳо аст. ин ба фоидаи шаҳрвандони хориҷӣ ва муҳоҷирон шудааст. инро истифода бурдан дар кор. нафарони зиёд аз Тоҷикистон ба ман савол медиҳанд, ки як нафар зан ба ман савол дод, ки шавҳараш шаҳрванди Русия будааст ва аз ақди никоҳи қонунӣ бекор шудааст. онҳо соҳиби 4 фарзанданд. шавҳараш омада дар Русия зани дигар дорад. вай мехоҳад, ки вай зан аз ман хоҳиш кард, ки ягон роҳ ҳаст, ки ҳамин шавҳарамро аз ҳуқуқи падарӣ маҳрум кунам. ман гуфтам хоҳар, ин бисёр фикри вай нест, бисёр масъалаи ҷиддӣ аст. хуб фикр кунед, пага нашавад фарзандони шумо калон шаванд, гӯянд, ки барои чӣ масалан падари моро аз ҳуқуқ маҳрум кардӣ. хай вай қисмату тақдир буд, ҷудо шудем. вай омад зани дигар гирифт дар Русия, шаҳрванди Русия аст. хай инҷо каме айби ҳамин мард ҳаст, ки вақте ки ҷудо шудӣ, бигзор агар ҳамсари ту айбе дошт, бигзор. ҳолон ки ман намедонам ин зану шавҳар айб доштан ё не. агар бигзор айбе ҳам дошт, фарзандони ноболиғ чӣ айб доранд? фарзандон айб надоранд. фарзандон аз шумо бошанд, аз зиндагӣ якҷоя шумо ба дунё омаданд. ин на ба мусулмонӣ, на ба ин қонунҳо дуруст намеояд, ки падар барои қасд гирифтан ай ҳамсар фарзандони худро таъмин накунад, суроғ накунад, бо зани дигар дар Русия омада зиндагонӣ кунаду вай занак бо ҳамроҳи 4 фарзанд азият кашад, зиндагӣ барад. хуб мешуд, ки ҳамин падар агар мабодо мумкин, ки ҳамин баромади мана гӯш мекунӣ, фарзандо фарзандои ту бошанд, ба номи ту бошанд, ту падари онҳо бошӣ. бигзор ту зани дигар гирифтӣ, аммо фарзандонро пеш по кардан лозим нест. ва ё фарзандон ва ё тӯҳфаи худованданд, ки ба ту 4 тӯҳфаро худованд дод. ҳамон тӯҳфаи худовандро пеш по кардан лозим нест. имконият дорӣ, ҳатто аз рӯи шумо метавонанд ва ё ноболиғанд шаҳрванди Русия шаванд. онҳоро гирифта шаҳрванди Русия кунед, ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. фардо калон мешаванд, бо падар мегӯянд, соҳиби ягон касбу кор мешаванд, ягон маълумот мешаванд. ин ба фоидаи падар ва модар мешавад. чаро имрӯз ба қасди зиндагӣ ва вайрон шудани зиндагӣ қасдро аз ноболиғон мегиред? чунин саволро ҳамин зан дод. бовар кунед, дили ман реш шуд, ки хай ноболиғон дар ин ҷо чӣ айб доранд? бигзор зани дигар гирифтӣ. ҳатто ҳастанд нафароне, ки ба шавҳарҳои дигар кас ба шавҳар мебароянд. бигзор оилаи онҳо агар барҳам хӯрда бошад, набояд он мардро аз фарзандонаш ҷудо кард. вай фарзанду падарро ҳеҷ вақт ҷудо кардан номумкин аст. бовар кунед, ҳадди имкон бошад дастгирӣ кардан дар кор, фарзандони ноболиғро нигоҳубин кардан дар кор, таъмин кардан дар кор. барои ҳамин ба саволи ҳамин модар ҳамин ҷавобро медиҳам ва хуб мешуд, ки ман баъди эфир ҳамин видеоро ба ҳамин модар равон мекунам, то ки мумкин ба ҳамон шавҳараш ҳамин видео расад, ё ки мумкин гӯш карда истода бошаду ҷавобе нанависад. мумкин фақат хоҳиш мекардам, фарзандони худро пеш по назанед. ту зан гирифтӣ нагирифтӣ, барои фарзанд муҳим фақат нигоҳу бини ту аст. муҳим он аст, ки ту падар ҳастӣ. фаромӯш накун, ки мувофиқи қонунҳои Тоҷикистон уҳдадор ҳастӣ, ки фарзандро таъмин кунӣ, хӯронӣ, пӯшонӣ, хононӣ. агар ки мувофиқи қонун накунӣ, ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ. ин қонуни нав аст, тағйирот иловаҳо дар
قانون در آورده شده است در تاجیکستان، اوید تعلیم و تربیه و تأمین فرزندان. از این قانون ممکن خبر ندارید پدر، اگر شکایت رود شما نزد قانون جواب میده. باید که به شکایت به سودبازی فرزندان را دستگیری کردن در کار، آنها فرزندان شما هم، و نگذارید که کار به درجه رود و در سود محاکمه همون از حقوق پدری محروم کردن شما شود. در زندگی پست و بلندی زیاد می شود، اما انسان باید صبور باشد، انسان باید صبر داشته باشد، طاقت باید داشته باشد. همه روزی پست و بلند می گذرد. وقتی که صبر و طاقت باشد آینده خوب می شود. صبر و طاقت نباشد آینده بغیر از پشیمانی سرگردانی دیگر چیزی نیست. با سوال همین خواهر عزیز همین جواب من. شما عین حال کوشش نکنید که از حقوق پدری محروم کنید همین سابق شوهرتونه. کمی دیگر طاقت کنید و تونید به واسطه دیگران نیز وی مرد را فهمانند که فرزندان خودش را دستگیری کند، نماند که آنها اذیت کشند درباره خواندن، درباره تأمین لباسه و خوراکه. باید که وی انسان به طریق مسلمانی هم این کار خطا است که تأمین نکنی فرزند را. در اسلام حتی گفته شده است که اگر سوره نساء اگر دانند، حتی در اسلام همین قانون است که وقتی که مرد از زن جدا می شود باید که اگر وی فرزندان نابالغ داشته باشد باید که وی از دست آمده را همون سابق زن و فرزندش رو کمک کند، هیچ گاه نماند که آنها اذیت کشند. در بر مسلمانی انا همین است. اما از کجا حاضر نه قانون اسلامی را رعایت میکنن بعضی ها، نه قانون من حاضر رو. وقتی جدا میشوند با سبب های گوناگون بعد قصد رو از کی میگیرن؟ از فرزندان نابالغ. بعد نگاه و بین نمیکنن، بر دوش زن میپرتویند، زن اذیت میکشد. 4 فرزند رو در این زمانه تأمین کردن این به حد مشکل است. همگون باید بدونید که 4 فرزند چه خیلی طلبات دارد، آنها رو خوراندن، پوشاندن، خاناندن به نهایت مشکل است. خب میشد همون پدری که گوش کرده ایستاده کمی رحم کن، همه کار پشیمانی دارد غیر روزه و نماز. 4 فرزند داشته، اگر زنی حاضره که شما رو مانع شود که فرزنداتم نگاه و بین نکن، این زن از همه چیز دور بوده است، از تربیه اسلامی هم از تربیه اخلاقی هم، چون که وی فرزند است، نباید از فرزند دور باشه. فرزند را نباید که شما در این وقتی وزنینی شرایط اقتصادی دستگیری نکنید، باید همه وقت دستگیری فرزندان باشید. اگر از این زنتون هم فرزند دارید، از وی هم 4 تا دارید، شما باید همه فرزندان را یک خیل خورانید پشانید، همش فرزندان شما هستند. شرط نیست که به واسطه سود جنگ و جنجال و طلبات از شما که فرزندان را تأمین کنید. باید به سودبازی به جنگ و جنجال مرد باید مرد باشد، مرد باید فرزندش رو هیچ گاه پیش پا نزند، نابالغ عیبی ندارد. اویدی سوال شما خواهر عزیز من همین جواب است. خوب میشد اول برای فهماندهی پدر و مادر داشته باشد شوهر شما، با واسطه پدر و مادر یا با واسطه یگان علماهای دین، با واسطه یگان رفیق نزدیکی که میفهمد او را فهمانند. بعد کار از حد گذشت، تأمین نکرد یا یگان از قانون بیرون که رفت، شما میتوانید با واسطه سود چاره بینید. این حال فقط طاقت صبور برای همین ناس حل کردن در کار. هموطنان عزیز، با نفران به من امروز پیامک نوشتن سوال دادن که زیادی آنها در تاجیکستان دپارتاسیا شده رفتن و در تاجیکستان زندگانی دارند، از روسیه رفتن
нисбати онҳо ягон қонун яъне айни ҳол вуҷуд дорад ки онҳо баргашта ба Русия оянд. ҳамватанони азиз, оиди саволе ки шумо ба ман додед гӯш кунед. шумо депортатсия шудед, шумо қарори суд дар даст доред. ҳамин саволҳо фақат такрор мешаванд. хоҳиш мекардам ки аз дигар видеоҳои ман бинед, ҳамин саволҳо ҷавоб додаам. яъне ки агар амнистия шавад, амнистия дар Русия шавад, зиёд ҳамин депортатсияҳо бекор карда мешаванд. бекор карда мешаванд ва омада аз сари нав дар Русия дар асоси мигратсиони картаи нав ва регистратсияи нав шумо метавонед ки ҳуҷҷатгузорӣ кунед. ҳаминро фаҳмед. человек савол додааст: апа шаҳрванди Тоҷикистон метавонад ки хона харида ба номи худашон оформид кунанд дар Русия? хона харида яъне ки шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия хона харида? албатта метавонанд. чаро наметавонанд? шаҳрванди Тоҷикистон агар ҳозир дар ҳамин Русия бошад, патент дошта бошад, разрешение на работа дошта бошад, масалан гирем РВП дошта бошад, вид на жительство дошта бошад, ҳоли шаҳрванди Русия нашуда бошад, вай ҳуқуқ дорад. чизеро ки хоҳад мехарад, ҳуқуқ дорад. мехарад, албатта ба номаш мекунанд. ба номи худаш ҳуҷҷатгузорӣ мешавад. ама имрӯз манам бисёр савол доданд ки шаҳрванди Тоҷикистон агар ба номаш хона харад дар Россия, вай тезтар шаҳрванди Русия мешавад? не, намешавад. вай ки хона ба номаш харад, ман гуфтам, аввал ё патент мекунад, ё разрешение на работа мекунад. ҳамин хел ҳамин зина ба зина ба то шаҳрвандӣ меравад. фақат як фоида ба вай ки вақте ки манзили худаш ҳаст, ҳамон хона квартира аз худаш ҳаст, зина ба зина ҳуҷҷат ки кард, ҳамон регистратсияе ки пеши дигарон мераваду дар хонаи дигарон бо мушкилиҳои зиёд регистратсия мекунад, дар хонаи худаш регистратсия мекунад. хо худаш бошад, хо мард бошад, хо зан бошад, хо фарзандонашон бошанд, дар хонаи худшон бемалол регистратсия мекунанд, зина ба зина ҳуҷҷатошон то шаҳрвандӣ меравад. ҳамин фоидаш ана ҳамин аст. албатта метавонад харад кунад. зиёд шаҳрвандони Тоҷикистон, Ӯзбекистон дар ин ҷо хона хариданд. албатта мо ба маслиҳат додем чӣ хел ҳуҷҷатгузорӣ кунам, ба кӣ муроҷиат кунам. ҳар як ҳамон оператсияи кори хонахаришона ба мана сурат гирифта равон мекарданд ва ман аз ҳамин ҷои зист, ҷои кор ба онҳо мефаҳмондам ки чӣ кор карданд дар кор, куҷо рафтанд дар кор, чӣ хел ҳуҷҷат тартиб доданд дар кор. ҳамашро ба онҳо мефаҳмондам. зиёд инсонҳо хона хариданд аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон дар ҳамин Русия. дар хонаҳои худ истиқомат доранд ва зина ба зина ҳуҷҷатгузорӣ карда истодаанд. хеле хуб аст ки хонаи худ бошад, бо беминнат, масалан гирем дар қайд мемонед, худтона ягон хешу таборҳоро ҳуқуқ доред дар қайд мондан, дар қайди ҳамон хонаи худтон. бале, метавонад хона харад. саволҳое ки зиёд ба ман дар телефон паёмак сообщение равон мекунанд, аксарияти он саволҳоро ман навишта гирифтам ва аз рӯи ҳамон рӯйхат ман ба саволҳо ҷавоб медиҳам. имрӯз боз савол доданд ки масалан нафаре ки агар имтиҳони ҳамон забони русиро супорид, сертификат гирифт ва ҳамон сертификате ки дар даст дорад ҳамроҳи ҳуҷҷатҳо супорид барои гирифтани масалан вид на жительство,
ба он нафар гуфтанд ки бояд ки сертификат аз фалон университету институт бошад, сертификати шумо ба инобат гирифта намешавад. ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам: ҳамин сертификати Руден, сертификати Пушкинская дар ҳамаи ҷо бояд ба инобат гирифта шавад. ғайри ин метавонед ки аз дигар ҷо сертификат нагиред. ҳамин сертификат агар аз Руден бошад, аз ҳамин Пушкинская бошад, мешавад. Дар ҳамаи ҷо ин ба назар гирифта мешавад. ҳастанд дар баъзе шаҳрҳо, вилоятҳои Русия нафароне ҳастанд, миёнаравҳое ҳастанд, ки дар ҳамон вақте ки ҳуҷҷатгузорӣ, ҳуҷҷат тартиб медиҳед, онҳо ба шумо мегӯянд ки биё ба воситаи мо рафта имтиҳон супоред, аз Руден сертификат мегиред ва ҳуҷҷатҳои худро месупоред. дар таҷриба дидем баъзеҳо худашон бе миёнарав, бе ягон одам рафтанд дар Пушкинская имтиҳон супориданд, сертификат гирифтанд ва баъзе фемиёсҳо ба онҳо гуфтанд ки шумо бояд аз Руден биёред сертификат. дар ин ҷо хато аст. қонунгузор чӣ гуфта шудааст? Аз ҳамин ду мактаби олӣ мешавад ки сертификати ҳамин знани русский язик бошад, чӣ аз Пушкинская, чӣ аз Руден. вақте ки агар вақти ҳуҷҷат месупоред, инспектор ба шумо гӯяд ки Пушкинская намешавад, шумо аз Руден бояд биёред, шумо сабабашро пурсед. шумо гӯед ки дар асоси ҳамин сертификат шумо ба ҳуҷҷатҳои мана қабул намекунед, рад мекунед, отказ мекунед. ҳа гӯяд ки марҳамат, хати ба ман нависта тиед, хати нависед ки дар асоси ҳамин сертификати знани русский язик ки Руден нест, ба номи Пушкинская, ҳамин мо қабул намекунем. хати ба ман ҷавоб тиед, гӯед талаб кунед. чунки як нафарро ҳамин хел кардан. ин нафар ба ман савол дод, аз ҳамон фемес ба ман сообщение навист ки ба ман ҳамин хел гуфта истодам. ман дар ҷавоб гуфтам, хати талаб кун, ҳамаи ҳуҷҷатҳот ки дуруст бошанд, фақат як сертификатро гӯянд ки не бояд аз Руден биёрӣ, ин намешавад, шумо талаб кунед ки ба шумо ҷавоби хатӣ диҳам. баъд вай гашта гуфтааст ки ман навбати гирифтам ки бо тӯли чанд рӯз метавонам бо дар навбат истам, шароит надорам, бояд тезтар ҳуҷҷатҳома супорам, кӯдаки хурдсол дорам. шумо ба ман ҷавоби хатӣ диҳед ки ҳамин сертификати ҳамин ба номи Пушкинская намешавад, мувофиқи қонун шумо инро қабул намекунед, ба ман хатӣ ҷавоб диҳед. ва инспектор дар ҷавоб хат карда ҳуҷҷатҳои ӯро қабул кардааст, ҳуҷҷатҳояшро пурра қабул кардааст. бинед ки ҳар ҷо ҳар хел аст. бовар кунед, вобаста ба ҳамон ҷое ки шумо ҳуҷҷат месупоред, кормандонашон ҳар хел аст. ҳаст кормандоне ки тафтиш мекунанд як ба як ҳуҷҷатҳои шуморо, ягон хатогӣ ованд, мегӯянд ки ҳамин хатота ислоҳ кун. агар хатогие ки хурд бошад, мисол мегӯянд ҳамина ислоҳ кун, тезтар бо баъди 3-4 одам биё, ҳуҷҷатота қабул мекунем. ҳаст нафареш ки ҳамин хел куркурона мебинад ва ҳар баҳона мегардонад, мегӯяд гирра намешавад. абад ҳамватанони мо гирифта ҳамон ҳуҷҷатҳоро мераванд, аммо намегӯянд ки шумо ҳуҷҷатҳои моро дар асоси қонун қабул мекунед ва дар асоси қонун бояд ҷавоб диҳед. мо бояд аз шумо ҷавоби хатӣ гирем. мисол вақте ки ҳамон ҷо мумкин ҳуҷҷатҳои шумо дуруст ҳастанд ва ё ҳамин хел карданд, инспектор қабул накард, ҳуҷҷатҳоро дар дасти шумо дод, шумо ҳуҷҷатҳоро мегиред, шумо фарду ягон ҷо исбот наметавонед карда ки шумо назди инспектор рафтед ва ҳуҷҷатҳои шуморо тафтиш карду гуфт намешаванд, бе асос ба шумо дод, шумо исбот карда наметавонед, чунки ҷавоби хатӣ надоред. ғайри ин нафароне ки ҳамон фемес меред, талон мегиред барои ҳуҷҷат супоридан, талон мегиред, ҳамон талонҳои худро гум накунед, ҳамон талонҳоро копия карда монед. рӯзе мешавад ки мумкин ки исбот кунед ки шумо фалон рӯзу соат талон доштед
ва вориди ҳамон идора шудед ва бо сабабҳои номаълум ҳуҷҷатҳои шуморо нагирифтанд. Фаромӯш насозед, ҳамон талонҳоро низ гум накунед. ғайри ин аз рӯи ҳамин рӯйхат саволҳоро дида истодам. як нафари дига савол дод ки ман вид на жительства дорам, хона харидам, дар ҳамун хонам баъзе шаҳрвандоро регистратсия яъне қайд намондам. яке аз шаҳрвандони ҳамин ҳамватанони мо ҷиноят содир карда будааст, дастгир шудааст ва ба хонаи он кас омада ҳуҷҷатҳои хонаи вайро гирифта, ӯро низ гирифта барои пурсидан бурдам. ҳаминро ман гуфтаниям ки аввалаш ки ҳамватанони азиз, дар хонаи кадом ҳамватане дар қайд мемонед, регистратсия мекунед, кӯшиш кунед ки ҳамин ҳамватани мора шумо дар ягон ҷо ба ягон проблема дучор накунед. вақте ки вай ҳамватан шуморо дар қайди хонааш мемонад, шумо аъзои оилаи вай мешед ва шумо кӯшиш кунед ба ягон хатогӣ роҳ натиҳед, яъне ягон ҷиноят содир накунед, ягон қонуншиканӣ накунед. агар қонуншиканӣ кардед, шумо дар қайди хонаи вайо ҳастед, ҳатман вай инсонро, соҳиби хонаро мепурсанд ки ин ки аст, дар хонаи ту зиндагӣ мекунад, ба чӣ кор машғул аст, ҳамаашро пурра мепурсанд, яъне соҳиби хонаро саргардон мекунед. ҳуҷҷати хонаша бояд ки ҳамин хеле як бор бинанд, тафтиш карда дар дасташ диҳанд. ҳуқуқ надоранд, шумо савол додед ҳуҷҷати хонаро гирифтанд, ҳуқуқ надоранд ҳуҷҷати хонаи шуморо дар дастшон гиранд. дар вақти тафтиш ҳуқуқ доранд як бор дида ва ба шумо баргардонда дода. албатта вай нафаре ҷиноят кард, шумо вайро нагуфтед ки рав ҷиноят кун. дар ҷои вай ҷиноят кард, шумо набудед. вай дар куҷо ҷиноят кард, шумо он ҷо ҳузур надоштед, шумо дастгир нашудед. вақте ки вай дастгир шуд, вайам инсони ба балоғат расидагӣ аст, вай бояд дар назди қонун худаш ҷавоб диҳад. масъалаи регистратсия набояд ҳуҷҷати хонаи шуморо гиранд. шумо ин ҷо ягон айб надоред, шумо ҳамчун ҳамватан ё хештабор вайро дар қайди хонаи худ мондед. шумо ин ҷо ягон гуноҳ надоред ва саволи шумо ана ҳамин ҷавоб, ки ин ҷо гуноҳи шумо нест. ва аввал чӣ хел буд? мумкин набуд ки зиёд нафарон дар қайди хонаҳо регистратсия мешуданд. баъдан қонун баромад ки шаҳрвандони хориҷӣ агар дар русия мисол хона дошта бошанд, вид на жительства дошта бошанд, ё ки шаҳрванди русия бошанд, ё ки двойное гражданство дошта бошанд, агар хона дошта бошанд, ҳуқуқ доранд хешу таборҳои худро дар хонаи худ дар қайд монанд. ана ҳамин қонун баромад ва соҳибмулк метавонад ки дар қайди хонааш монад. аммо хуб мешуд ки ҳамватанони азиз, дар хонаи кадом ҳамватане дар қайд ҳастед, кӯшиш кунед ки вай соҳибхонаро ба проблема дучор накунед, чунки аз рӯи одам одамгарӣ намешавад. вақте ки вай ба шумо хубӣ кард ва шуморо дар қайди хонааш монд, шумо ки ба ҷиноят даст задед, албатта мепурсанд вайро, вай ки аст, шумо ки ҳастед, шумо чӣ муносибат доред. барои ҳамин кӯшиш кардан дар кор ки якдигарро ранҷондан лозим нест. саволе бо ба ман дода шуд ки як нафар савол додааст, як бародар ки дар як вилояти дур
хешу таборҳо дорад ва ӯ метавонад ки дар шаҳри Москав кор кунаду дар ҳамон вилояти дур ҳуҷҷат кунад, яъне дар оянда масалан ҳуҷҷатгузорӣ, яъне ки РВП гирад, баъд вид на жительство гирад ё гражданство гирад. фақат ҳаминро бояд қайд кард. Агар шумо дар куҷое ҳуҷҷат кардед, бояд ки кӯшиш кунед дар ҳамон ҷо бошед, чунки тафтиш мебаранд. дар ҳолате ки шуморо намеёбанд, агар шумо вид на жительство дошта бошед, аннулировать мешавад, ё ки агар барои шаҳрвандӣ ҳуҷҷат супорида бошед, дар ҳамон вилояте ки шумо ҳуҷҷат супоридед ва он ҷо нестед, дар дигар ҷоед, онҳо агар тафтиш баранд, дар ин ҳолатам. ва ғайри ин, нафаре савол дод ки ман метавонам ки ҳамчун переселенц аз Тоҷикистон ба Русия оям. Албатта айни ҳол ҳамин қонун вуҷуд дорад, ки метавонанд мардум переселенц ҳуҷҷат супорида ба Русия оям. аммо фақат ҳаминро бояд қайд кард, ки дар ин вақти коронавирус зиёд идораҳо сабти ном мекунед, навбат мегиред, ба вориди вай идора мешавед. хуб мешуд ки занг мезадед, мепурсидед, дар ам Тоҷикистон сафорати Русия ҳаст, консулгарии Русия ҳаст, телефоношон ҳастанд. мана бинед, назди беморхонаи Қараболо сафорати Русия ҳаст, консулгариш назди ҳамун донишгоҳи омӯзгорӣ, пединститути пешина. шумо пурсед, аз ҳамон ҷо рафта сабти ном, агар занг задед набардоштан, ба ҳамон ҷо рафта метавонед сабти ном кунед. сабти ном карда мумкин қабул кунанд ва ҳама ҳолати корро ба шумо мефаҳмонанд, чӣ кор бояд кард, ва шумо баъд метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро барои переселенӣ тайёр карда супоред. як нафар савол додааст ки ба ҳайси табиб кор мекунад дар асоси РВП, яъне ки 2 сол пеш РВП гирифта будааст, табиб кор мекардааст дар Русия. ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам. шумо 2 сол пеш яъне ки ҳозир ҳуҷҷат доред, кор ва фаъолият доред. қонун тағйирот иловаҳо дароварда шуд, ки нафароне ки мутахассисанд, онҳо метавонанд ки муроҷиат кунанд барои гирифтани масалан вид на жительство, шаҳрвандӣ. ҳамин мутахассисон дар навбати авваланд. бо вуҷуди оне ки бинед ки шумо РВП доред ва собиқаи корӣ доред, ин собиқаи кори шумо ба назар гирифта мешавад. ҳатто баъзеҳо чунин буд, вақте ки барои шаҳрвандӣ ҳуҷҷат супориданд, мутахассиси хуб буданд, духтур буданд, барои ҳамин ҳатто баъзеаш муддати 2 моҳ шаҳрвандӣ гирифтанд. муддати 2 моҳ, ки аввал солҳои пеш ҳамин РВП-ро то 3 моҳ муҳлат қабул мегирифтанд, то 3 моҳ вақт буд. ҳатто ҳамин шаҳрвандиро муддати 2 моҳ гирифтанд. ман фикр мекунам, ки ва ё мутахассис буданд, духтур буданд, дар асоси ҳамун РВП кор мекарданд ва ба онҳо тезтар шаҳрвандӣ доданд. ҳамин мутахассисам роли асосӣ мебозидааст, ки дар вақти тафтиш тезтар ба он касон иҷоза дода мешаванд.
имрӯз дар ҳама ҷо эълон карданд, ҳатто маълумотҳо ба мо расид, ки падари ҳамин чемпион Ҳабиб Нурмагомедов, яъне вай вафот кардааст. бовар кунед, ҳамдардӣ баён кардем. айни ҳол дар ҳама саҳифаҳо оиди ҳамон фарди ҳамон падари Ҳабиб сухан рафта истодааст. бо як бародар ба ман савол додааст, ки муддати солҳост ки кор ва фаъолият дорад, дар асоси ҳамон разрешение на работа. оё вай метавонад ки НДС, яъне ҳамон фоизи кори худро аз налоги ҳамон ҷои зист гирад? албатта метавонед. Шумо фақат ининин доред, инининро мегиред, паспорти худро, шиносномаи худро, ҳуҷҷатҳои дар кориро муроҷиат кунед ба ҳамон налоги ҷои зист. муроҷиат кунед. ҳатман бояд ҳисобу китоб карда ба шумо диҳанд. зиёд ами одноклассникда ҳаманхел саҳифа дорам. ман як видео кардам оиди ами саҳифаҳоям дар одноклассник, дар фейсбук. бисёр ҳамин сообщение, паёмакҳо равон мекунам. ман ҳамин вақт шуд дар омада ҳамаи ҳамонҳоро мехонам, баъд дар асоси ҳамон саволҳошона менависам, дар асоси ҳамон саволҳои онҳо ҷавоб медиҳам.
оиди як саволи дигар ҳаминро ҷавоб гуфтаниям гӯш кунад. одами савол додагӣ нафаре навиштааст ки мигратсиони карта дошту вайро гум кард. ҳамватани азиз, дар ҳамин канали ман оиди ҳамин баромад кардам. мигратсиони карта дошта бошед, гум карда бошед, метавонед муроҷиат кунед барои дубликат гирифтан. ғайри ин айни ҳол дар тамоми ҳамин вилоятҳо шаҳрҳои русия мфц гуфтани идора вуҷуд дорад. шумо агар ягон бор рафта бошед, донед бо хубтар надонед, ҳамин пурсед, ба шумо мегӯянд мфц. ҳамун ҷараве тезтар ҳамон мигратсиони карта ба шумо метиҳанд. зиёд инсонҳо ҳамин саволро доданд, баъзеаш гум кардааст, баъзеаш мақсад гирем ягон хатогӣ буд дар мигратсиони карташ, аммо онҳо муроҷиат карданд. ба фикрам ҳамин пандемия ба назар гирифтан, ҳамин қонунҳое ки ба нав аз тарафи роҳбари Русия ба имзо расид то 15 сентябр, яъне ҳаминҳоро мумкин ба назар гирифтан. зиёди ҳамон нафароне ки ман ба онҳо тавсия дода будам аз мфц рафта мигратсиони карта гиред, онҳо гирифтан ва ба ман гуфтанд ки аз онҳо касе чизе напурсидааст, фақат ба онҳо доданд мигратсиони карта. ва зиёди онҳо гирифта рафта патент карданд. зиёди онҳо гирифта, яъне ки рвп доштанд, гирифтан вид на жительство спориданд аз дигар областҳо, вилоятҳои Русия. аммо шумо ҳам метавонед муроҷиат кунед, гиред ҳамон мигратсиони картаро, чунки ҳамаи шумо медонед сарҳадҳо маҳкаманд, ҳама давлатҳо маҳкам аст, аммо ҳамон имконият дода шудааст ки ба шумо медиҳанд мигратсиони карта. хо дубликат, хо ки ягон хатогӣ бошад, хо гум карда бошед, имконият ҳаст, ба шумо медиҳанд. фақат шумо муроҷиат кунед, чунки бе мигратсиони карта шумо ҳатто ариза барои квота гирифтан наметонед. ҳамин барои квота гирифтан ариза агар според, мигратсиони карта ва регистратсияи шуморо аввал мепурсанд. ҳатман бояд дошта бошед. нафаре бо савол додааст ки ман мигратсиони карта дораму регистратсия надорам. яъне ки агар регистратсия чӣ хел надорад, регистратсияи шумо буду муҳлаташ гузашта бошад, ҳамон муҳлати вай фаромӯш накунед 93 рӯз тамдид дароз шудааст. агар ки умуман ҳамон регистратсияи шумо, ҳамон варақаи шумо гум шуда бошад, метавонед аз сари нав гиред. имконият доред. муҳим мигратсиони карта доред, регистратсия гиред ва аз пайи ҳуҷҷатгузорӣ шавед. шумо патент гирифтанӣ бошед ё ки ягон рвп ё ки рвп доштед вид на жительство, бе регистратсия намешавад. ҳатман ҳамон варақаи регистратсияи шумо бояд бошад. ба ҳамон фемеси ҷои зист муроҷиат кунед. ҳамон ҳолататонро аз пеш савол-ҷавоб кунед, мумкин онҳо ба шумо бо ягон сабукиеро нишон диҳанд. як нафар донишҷӯ ба ман савол додааст, яъне донишҷӯ дар Русия савол додааст ки оё ман метавонам ки
РВП спорам. албатта метавонед, агар шумо дар яке аз донишгоҳҳои Русия таҳсил доред, аз 1 сол зиёд таҳсил доред, албатта дар ҳамун хобгоҳи агар донишгоҳ бошед, регистратсия дар он ҷо доред, шумо метавонед муроҷиат кунед барои гирифтани РВП. ҳуҷҷатҳои худро тартиб дода муроҷиат кунед. зиёд донишҷӯҳо ҳуҷҷат гузорӣ карданд, то ҳатто то шаҳрвандам шуданд. метавонед спорида ҳуҷҷатҳои худтона метавонед ки според барои гирифтани ҳамон разрешение временное проживание, яъне РВП метавонед. асос доред, яъне ки шумо мактаби олӣ дар Русия хонда истодед, аз 1 сол зиёд шуд, истиқомат доред, регистратсия доред ва вай донишгоҳ ба ҳар ҳол 5 сол ҳаст, 4 сол ҳаст, 5 сол ҳаст, маълумоти олӣ мегиред, дипломи шумо оянда аз Русия ҳаст, имконият доред. айни ҳол метавонед ки според. як нафар модар ба ман савол додааст ки фарзандони ноболиғ дорад ва яке аз фарзандонаш сину солаш барои мактаб рафтан шуда истодааст. оё ӯ ҳуқуқ дорад ки дар ҳамин мактаби Русия фарзандашро барои хондан, таҳсил кардан спорад? албатта ҳуқуқ доред. мувофиқи конвенсия, мувофиқи ҳамон ҳуқуқи кӯдакон, кӯдак дар кадом давлате набошад, вай ҳуқуқ дорад ба боғча равад, ҳуқуқ дорад таҳсил кунад, табобат кунад. албатта ҳуқуқ доред. ҳаминро фаромӯш насозед ки агар ҳуҷҷат дошта бошед бо хубтар, ҳуҷҷат надошта бошед ақаллан дар ҳамин ҳол то 15 сентябр муҳлат доред. метавонед ки барои кӯдак ҳамон ҳуҷҷатҳои даркориро лозимаро гиред. яъне имконият бошад, агар ҳамон метавонед ки дар қайди муваққатӣ ақаллан монеш регистратсия кунед вайро ва баъд метавонед ки ба ҳамон мактаби ҳамон ҷои зист муроҷиат кунед, ариза според барои ҳамон гирифтани фарзанди шумо. ва фаромӯш насозед ки вақте ки фарзанд аз ҳамон хурдӣ бояд ки прививкаҳо гирифта бошад. дар тамоми мактабҳо, боғчаҳо ҳамон пештара гирифтани ҳамон прививкаҳоро талаб мекунанд ва пеш аз ҳамон боғча ё мактаб рафтан бо азмоинаи тиббӣ пурра кӯдак мегузарад. тамоми намуди анализа месупорад. пурра азмоина гузашта баъд ба мактаб гирифта мешавад ва дар он мактаб таҳсил мекунад. нишонаи беморие агар пайдо шавад, иҷозат надиҳанд барои вай дар мактаб қабул карда намешавад. аммо дар ҳамин шароити ҳозира ягон мактаб дар Русия ҳуқуқ надорад ки фарзанди шуморо қабул накунад. ҳатман бояд қабул кунанд, ҳатман.
ҳамватанони азиз, бо сабаби банд буданам саломат бошед. Бо баъдтар метавонам, агар имконият шуд